ки аз соли оянда маошу нафақа ва стипендия зиёд карда шавад. Шумо запрет дорен аз Россия ё ин ки не ва шуморо мисол ягон кас ки дар уҷа ба кор қабул кард, шумо бояд ҳатман загранпаспорти российскиам дошта бошед. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров. Тамошобинони азизу гироми қадр, як ахбороти нав ва ба маълумоти ҳамаи шумо расонда баъдан ба саволҳотон ҷавоб мегардонам. Фаромӯш накунед ки дар канали ма конкурси солинавӣ рафтестай аллакай ним зиёди билетҳоро мо фурӯхтем. Айни ҳол нафарҳое ки маро тамошо кардесен, ҳаракат кунед, я дастгирӣ кунед, я донаи дудонаи билет бихарен, бахти худтона бисанҷед. Нархи як дона билет 200 рублай. Ин ҳамин номерое ки дар рӯи экран дидесен, дар ҳамин номер картаи Сбербанк ҳастай. Сбербанк ба номи Муҳаммадҷон мебирояд. Сумтона мепартоен ва дар ҳамин номер WhatsApp ҳастай. Бо дар WhatsAppаш чектона роӣ мекунед. Ҳамагӣ 58 дона приз дора конкурс. Шоҳҷоизаҳош якта Camry 3, якта Camry 2 ва якта 99. ҳаракат кунед. Хоб, мавзӯи асосии имрӯзаро шурӯъ мекунем. Тағйирот ва иловаҳо қарори нав дар ҷумҳурии Тоҷикистон. Маошу нафақа дар ҷумҳурии Тоҷикистон зиёд мешавад. Аз ки то чанд фоиз зиёд карда мешавад? Раиси ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои беҳбудии вазъи иҷтимоии аҳолӣ пешниҳод кард, ки аз соли оянда маошу нафақа ва стипендия зиёд карда шавад. Шурӯъ карда аз соли оянда музди меҳнати амалкунандаи мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва хизматчиёни ҳарбӣ 40% зиёд карда мешавад. Ин нуқтаро раиси ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни ироаи паём ба парлумон баён доштааст. Яъне ки маош ва нафақа ва стипендия аз соли оянда зиёд карда мешавад. Бар асоси ин пешниҳод музди кормандони маориф, илм, тандурустӣ, ҳифзи иҷтимоӣ ва стипендияҳо то 40% низ зиёд карда мешаванд. яъне ки ҳамасола бо дастури президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон музди маош, нафақа ва стипендия дар ҷумҳурии Тоҷикистон зиёд карда мешавад. Инак аллакай пешниҳод шид, шурӯъ карда аз соли оянда дар ҷумҳурии Тоҷикистон стипендия ва маош то нафақа аз 20% то 40% зиёд карда мешаванд. Хоб, тамошобинони азизу гироми қадр, ибад як ахбороти нав. Акнун комментарияҳоро мехонем ва саволҳое ки равон кардагем ба саволотон ҷавоб мегардонам. Ба ҳаматон як чиза тавсия метиҳам, агар нафарҳое ки бихоҳен фаҳмидан ки шумо запрет дорен аз Россия ё ин ки не, шумо метавонед дар рақамҳои рӯи экран WhatsApp да бинависонед. Проверкаи запретҳоро мекунад, ба шумо мега. Почоев нависондай: 2 фарзанд дошта бошӣ, ба хизмати ҳарбӣ мебаранд. Нафарҳое ки соҳиби 2 фарзанд ҳастанд, аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастанд. Як кас нависондай: ака барои буридани ЗАГС чанд сомонӣ меравад? яъне ки барои бекор кардани акди никоҳ дар ҷумҳурии Тоҷикистон шумо танҳо ҳамун боҷи давлатие ки муқаррар шудагиа пардохт мекунед, тамом, ва дигар ягона муд сум пардохт карда намешавад. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорубон, чӣ хел карда ба Германия коркунӣ бурем? Меган ҳавои брай агар обратно депорт мекардиянд. барои дар Европа кор кардан шумо ҳуҷҷатгузорӣ мекунед аввалан, ва шуморо мисол ягон кас ки дар уҷа ба кор қабул кард, даъватноматонро вурд мекунад. яъне бо тариқи пригласителни шумо баъдан ба уҷа сафар мекунед, кору фаъолият мекунед. шумо аз пеши худтон рафта наметавонед. мақсад як каси дигар нависондаи: бародар, аз Тоҷикистон ба Россия 16 сола метавонад омада худаш тоқа? ҷавоб тен, раҳмат пешакӣ. не, нафарҳое ки ноболиғ ҳастанд наметавонанд ки худшон тоқа сафар кунанд. бо тариқи давернес ба воситаи ягон нафар метавонанд. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум акаҷон, ҷавоби шуморо интизорам. ман заграни тоҷикӣ дорам, паспорти Россия. ман метавонам ба ватан баргардам. нафарҳое ки двойной гражданин ҳастен, вақте ки ай Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон омаданӣ мешен, шумо бояд ҳатман загранпаспорти российскиам дошта бошед. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум, сози ака, шумо мегӯед ки дигар депортатсия намекунанд, ҳақиқат дора ака? яъне ки барои ҳуқуқвайронкуниҳои маъмурии хурд
мо гуфтем ки пешниҳод кардан дар Россия ки дигар запрет намонанд шаҳрвандони хориҷираву ҷаримашон кунанд ва ин чиз ҳақиқат дорад бародарои азиз, вале танҳо ҳуқуқвайронкуниҳои маъмурии хурда дар назар дорем. яъне шаҳрванди хориҷӣ ҳар коре ки даст бизанаву мақсад ҷиноят содир кунад ё ки ягон административни правонарушенияи мақсад вазминтар содир кунад, ин ҳамаш дохил намешавад барои ӯе ки шумо ҷарима биспорен, депор нашен ё запрет нашен. азам тиве нависондаед: салом Сорбон, кадоми запрет буд кушодан? Не, запретҳоро кушодагӣ нестам бародари азиз. як каси дигар нависондаед: салом акаҷон, бозӣ кай сар мешавад? ин бозие ки рафтесед бозии навай бародаро. ба ҳамин хотир нафарҳое ки тамошо кардесен, шумо метавонед ки ҳозир бидроен билет бихарен ва мо тесар финала анихинем. як каси дигар нависондаед: акама патентма пеш аз соли нав супоридум, баъди соли нав илова мешавад ё ин ки не? шумо вақте ки предоплата мекунед, баъди соли нав вақте ки пули патент қимат мешавад, баъдан аз моҳҳое ки супоридагӣ нестен, аз ҳамун моҳҳо шумо пули патенти нава пардохт мекунед. тамошобинони азизу гиромиқадр, то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.